салом. Хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 1 октябри соли 2014 ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. аз имрӯз эътиборан дар ноҳияҳои саросари Тоҷикистон дар амри таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ маҳдудият ҷорӣ мешавад. Ширкати барқи тоҷик бо нашрин хабар гуфтааст, лимит ё маҳдудият аз ҳоло шурӯъ мешавад, то ки дар мавсими зимистон мардум бебарқ намонанд. ҳанӯз муҳлати маҳдудияти ҷоришуда маълум нест, вале аз ҳоло гуфта мешавад, ки ин лимит на ба муҳлати таъмини барқ дар рӯз, балки ҳаҷми он марбут мешавад. масъулин мегӯянд, ҳадафи ҷорӣ кардани лимити барқ ҳифзи захираҳои оби обанбори норак аст, ки 80% нерӯи барқи Тоҷикистон дар он тавлид мешавад. Тоҷикистон дар ҳар фасли сармо ба тақрибан 3 миллиард киловатт-соат камбуди барқ дучор шуда, ба ин далел ҳар сол аз моҳи октябр то апрел дар манотиқи берун аз пойтахт лимити барқ ҷорӣ мешавад. мақомоти Қирғизистон хабар доданд, ки дар ҷангҳои Сурия ахиран 8 шаҳрванди ин кишвар кушта шудааст. ба иттилои вазорати умури дохилаи Қирғизистон, дар ҷангҳои Сурия на камтар аз 100 шаҳрванди ин кишвар ширкат мекунанд. ҳар нафари сеюми онҳо аз роҳи Туркия ва 70% тавассути Русия ба Сурия сафар карданд. дар ин бора суҳбате доштем бо сухангӯи раёсати умури дохилаи вилояти Ош Ҷениш Оширбоев ва аввал дар бораи таҳқиқи онҳо дар ин бора пурсидем. Ya'ni biz tekshirib ko'rganda ko'pchiligi вақте мо ин маълумотро санҷидем, маълум шуд, ки бо баҳонаи ҷустуҷӯи кор шаҳрвандони мо Русияро тарк карда ба Сурия мерафтанд. баъдан боз маълум шуд, ки тақрибан аз декабри соли 2013 аксари онҳое ки барои ширкат дар ҷангҳо рафтанд, хешу наздиконашонро дар Қирғизистон фиреб карда мегуфтанд, ки гӯё ба Туркия бо мақсади кор мераванд, вале баъдан ба доми фиреби шабакаҳо афтода ба Сурия равон мешаванд. ҳамчунин хоҳиш кардем дар бораи мубаллиғони сафар ба ҷанги Сурия маълумот бидиҳад. дар Қирғизистон 2 нафар боздошт шуданд. онҳо ҳоло дар дасти Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ҳастанд. онҳо ба Сурия рафта ва омаданд, баъдан дар ин ҷо фаъолона ҷавонҳоро ба ҷиҳод даъват мекарданд. ва саволи охирин буд, ки оё ҷасади афроде, ки дар Сурия кушта шудаанд, баъдан ба хешу таборашон дар Қирғизистон интиқол дода мешаванд? Бул жерде ошол каза болду деп айтылган менен, бирок алардын шарият мыйзам боюнча кайсыл жерде тавре мо омӯхтем аз рӯи қоидаҳои шариат ва ҳам ҷангҷӯён мурда бояд дар ҳамон қаламрав ба хок супурда шавад. вале ҳодисаҳои ҷой доранд, ки ба хешовандонашон дар Қирғизистон либоси хунолудро мефиристоданд. соли гузашта чунин ҳодиса дар узгени Уш ба қайд гирифта шуд. имсол хабаре омад, ки 6 сокини Уш дар Сурия кушта шуданд, вале мо ин хабарро расман тасдиқ намекунем, чунки на мурда ва на либоси онҳоро надидаем. Себеби туугандарына бир өлгөндүгү тууралуу же баягы кийимдери же болбосо ошол табыты келген жок. пажӯҳиши сатҳи зиндагии пиронсолон дар саросари ҷаҳон нишон медиҳад, ки аз ҷиҳати даромад, мизони нафақа, ҳифзи иҷтимоӣ ва тиббӣ, дастрасӣ ба нақлиёти мусофирбар барои афроди аз 60 сола боло, Тоҷикистон дар миёни 96 кишвар дар мақоми 61 ҷой гирифтааст. ин таҳқиқот нишон медиҳад, ки дар Тоҷикистон ин қишри ҷомеа дорои саводи миёнаву олӣ буда, аз ин назар шуморашон дар муқоиса бо дигар кишварҳои минтақа бештар будааст. беҳтарин маҳалли зист барои пиронсолон дар ҷаҳон Норвегия, Шветсия ва Швейсария буданд. масъулони яке аз бузургтарин корхонаҳои шаробкашии Тоҷикистон мегӯянд, бинобар мушкили интиқоли мол ба беруни кишвар ва талаботи кам наметавонанд даҳҳо ҳазор литр шароби ноби тавлид кардаашонро бифурӯшанд. ҳоло дар ин корхона 400 000 декалитр шароби тоза барои фурӯш омода аст. аммо тоҷирони хориҷӣ аз тарси пешомадани мушкил ҳангоми интиқол аз тариқи Ӯзбекистону дигар кишварҳои Осиёи марказӣ аз харидани шароби корхонаи шаробкашии Шаҳри Нав худдорӣ мекунанд. дар дохили Тоҷикистон ҳам талабот ба шароб зиёд нест. бар тибқи ҳисобҳо Тоҷикистон дар миёни беш аз 180 давлат аз ҷиҳати шаробнӯшӣ дар ҷои 134 ва поинтар аз кишварҳои дигари минтақа қарор дорад. гузориши комилро дар ин бора дар вебсайти радиои Озодӣ метавонед тамошо кунед. масъулони идораи обу ҳавосанҷии Тоҷикистон мегӯянд, сатҳи гардолудшавии ҳаво дар душанбе аз меъёр 2 маротиба зиёд шудааст. Елена Расулова, масъули раёсати мониторинги муҳити зист,
در صحبت با رادیوی آزادی روز 1 اکتبر گفت سنجش‌های آنها نشان می‌دهد که خبری هوا در شهر دوشنبه و نواحی قسمت جنوبی تاجیکستان از معیار 2 مراتب بیشتر بوده است. در سایت اینترنتی رادیوی آزادی همچنین در شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و ضمیمه رادیوی آزادی برای تلفنی همراه شما